зане ки ҷасади шавҳарашро аз қабр берун карда буд ва худаш аз тарсу ҳайбати зиёд дар ҳамон ҷо вафот кард. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Карвони Умр. ба вафот кардани шавҳари Маҳлиё инак 2 моҳ сипарӣ шудааст. ӯ аз ин сахт тарсида ҷиннӣ шуда буд ва ба беморхонаи касали роҳӣ ӯро хобониданд. баъд аз 2 моҳ Маҳлиё аз шифохонаи бемориҳои роҳӣ гурехта рост ба хонаи падараш омад. аз падару модараш танҳо шавҳарашро мепурсид. онҳо бошад шавҳарат дар хонааш аст гуфта ҷавоб доданд. Маҳлиё аз он ҷо рост ба хонаи шавҳараш равон шуд. вақте ба хонаи шавҳараш омаду зангулачаи дарвозаро зер кард. хусураш ки дар чӣ хаёлҳо буд, дарвозаро боз карда бинад ки келинаш Маҳлиёро дид ва дар ҷояш шах шуда монд, зеро ки ӯро дар беморхонаи роҳӣ хоб буданашро медонист. барои аз он ҷо шифо ёфта баромаданаш ҳоло хеле вақт буд. Маҳлиё хусурашро дид ва салом доду баъд шавҳарашро пурсид. хусураш Маҳлиёро ба хона даровард ва як пиёла чой дода воқеаҳои шударо аз нав гуфта дод. баъди шунидани ин суханҳо дар хотири Маҳлиё чимчиҳо меомад. хусураш дар бораи вафот кардани шавҳараш ва Маҳлиё бошад сахт тарсида ба беморхонаи роҳӣ хоб буданашро нақл карда дод. баъди шунидани ин суханҳо Маҳлиё аз хусураш илтимос кард ки то ӯро ба назди қабри шавҳараш барад. хусураш Маҳлиёро ба назди қабри писараш бурд ва барои роҳи ӯ Қуръон тиловат кард. баъд ба қафо баргаштанд. Маҳлиёро хусураш ба хонаи падараш бурд. вақте наздики хона расиданд ки чанд то аз ходимони беморхона дар назди дарвоза меистоданд. сабаб Маҳлиё ҳоло бо пуррагӣ шифо наёфта буд ва аз беморхона гурехта буд. падар ва модари Маҳлиё фикр мекарданд ки духтараш комилан шифо ёфтааст ва қарор карданд ки ӯро дар хона нигоҳ доранд. духтурон падару модарро огоҳӣ доданду рафтанд. ҳамин тавр онҳо духтарашонро ба хона дароварданд. шаб шуд. воқеаи даҳшатнок содир шуд. Маҳлиё аз тирезаи хонааш оҳиста берун шуд ва ҳама хоб буд. аз хона баромада ба дасташ белро гирифта рост ба қабристон роҳ гирифт. вақте дар роҳ мерафт номи шавҳарашро мегирифт ва мегуфт шуморо сахт ёд кардам. ин хел шуданаш мумкин нест. ҳозир ҳамашро мефаҳмам. ними шаб буд. соат тақрибан аз 1 мегузашт. рост ба назди қабри шавҳараш омад ва бо бел қабрро меканд. фикр мекард ки шавҳараш ҳоло вафот накардаасту одамон ӯро мурда гуфта истодаанд. ҳамин тавр аз байн чанд муддате гузашт. Маҳлиё бошад қабрро меканд ва ниҳоят қабрро боз кард ва дасташро дохили лаҳад карду аз кафани мурда сахт дошта илоҷе кард. ӯро ба берун кашида баровард. ӯ сахт меларзиду ҳозир ҳамашро фаҳмида мегирам мегуфт. ба хаёлаш ин мурда шавҳари ӯ набуд. дастонаш меларзид ва рӯи мурдаро боз кард. бо чашми сар бинад ки дар ҳақиқат шавҳари ӯ буд. ин манзараро дидагӣ Маҳлиё хотираш барқарор шуду чӣ шуда истоданашро надониста аз тарси зиёд дилаш аз кор монд ва дар ҷояш ба замин афтид. субҳ шуд. падар ва модари Маҳлиё ӯро ҷустуҷӯ карданд ва ба кӯча баромаданд. дар ҳеҷ куҷо нест. баъд ба хусураш занг зад. хусураш гуфт ӯ танҳо ба қабристон рафтааст ва ба қабристон омаданд бинанд ки Маҳлиё ва ҷасади хоб буд. дар ҳамин лаҳза ба ду хонавода ҳам як воқеаи хеле ғамангез шуд. ҷасадро дафн карданд ва Маҳлиёро ҳам ҷаноза карда дар бари қабри шавҳараш дафн намуданд. дӯстони азиз, аввал воқеаи шударо хуб то охир гӯш кунед ва баъдан фикрҳои худро дар комментария нависед.
ҳақоратҳои бемаънӣ лозим нест. мо ин сабтҳоро аз шабакаҳои иҷтимоӣ мегирем, нақл карда ва ба шумо мерасонем.